бо мақсади пешгирии паншавии бемориҳои сироятӣ ва муолиҷаи гирифторони он аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар ба таври доимӣ тадбирҳои фаврӣ амалӣ шуда истодаанд. Маврид ба зикр аст ки бо ташаббус ва иқдоми созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар партави иҷрои дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти пешгирии паншавӣ ва мубориза бар зидди пандемияи бемории сироятии COVID-19 бо роҳи сохта ба истифода додани беморхонаҳои нав барои қабули беморон, фаъолияти шабонарӯзӣ, ҳамаи сохторҳои давлатӣ баҳри эмин нигоҳ доштани саломатии аҳолӣ ва сокинони пойтахти кишвар, инчунин ба таври доимӣ гузарондани безараргардонии иншооту ҷойҳои ҷамъиятӣ ва маҳаллаҳои истиқоматии аҳолӣ корҳои назаррас роҳандозӣ гардидааст. Имрӯз дар пайравӣ аз иқдоми пешвои муаззами миллат ва ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби ширкати ватании Авесто гурӯҳ дар доираи иқдомҳои эҳсонкорӣ ба раёсати тандурустии шаҳри Душанбе кӯмаки башардӯстона расонида шуд. Дар доираи ин иқдом ба воситаи раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ба муассисаҳои тиббии пойтахт 53200 адад лавозимоти зарурии тиббӣ аз қабили либосҳои махсуси тиббӣ барои табибон дар ҳаҷми 10 000 адад, айнакҳои ҳимояткунандаи тиббӣ 10 000 адад, дастпӯшакҳои тиббӣ 10 000 дона, ниқобҳои махсуси пластикии ҳимояткунанда 5000 адад ва ниқобҳои тиббӣ 18200 дона ба таври ройгон супорида шуд. Дар ҷараёни тақдими лавозимоти тиббӣ намояндаи ширкат иттилоъ дод, ки маводҳои мазкур ба тамоми беморхонаҳои шаҳри Душанбе тақсим карда мешавад. имрӯз дар пайравӣ аз иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе ширкати Авесто гурӯҳ иқдом гирифтаанд, ки ба кормандони соҳаи тибби пойтахт кӯмак расонанд. Ин лавозимотҳои тиббӣ барои фаъолияти пурсамар, пурмасъул ба кормандони соҳаи тандурустӣ мусоидат хоҳад кард ва мо кормандони соҳаи тандурустӣ миннатдории бепоёни худро ба пешвои муаззами миллат, ба раиси шаҳри Душанбе ва ширкатҳои ватанӣ, ки ба эҳсонкорӣ машғул ҳастанд, дар ҳамин шабу рӯз миннатдории бепоёни худро мерасонем. маводҳои дастрасшуда барои фаъолияти имрӯзаи кормандони соҳаи тиб ниҳоят муҳим арзёбӣ гардида барои анҷом додани фаъолияти пурмасъули табибон мусоидат мекунад. Намояндаи ширкати ватанӣ зикр намуд, ки иқдоми анҷомдода ба хотири беҳбудии вазъи саломатии миллати тоҷик дар доираи дастгирӣ ва ғамхории доимии роҳбарияти олии кишвар аз фаъолияти бахши хусусӣ ба таври мунтаззам анҷом дода мешавад. Мавриди зикр аст, ки ҳаҷми кӯмаки расонидаи ширкат зиёда аз 2.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. Ширкати ватанӣ Авесто гурӯҳ тасмим гирифт, ки иқдомҳои эҳсонкориро дар оянда низ идома дода, бо пайравӣ аз ташаббусҳои хайру эҳсонкории пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва садоқат ба арзишҳои умумии инсонӣ идома диҳад.